ассалому алайкум. Субҳатон бахайр, мардуми шарифи тоҷик. Ман ҳозир ин гази природниро ба шумо нишон медиҳам. Ана дидин трубаша. Ин природни аст. Ин баллони заправка мекардагӣ нест. Инро аз Озарбойҷон овардагӣ ҳастанд. Ман фикр мекунам ки гази природни мо надорем. Ҳама ҷои Раҳмонов боридагӣ аст. гӯё ки Ӯзбекистон душмани мо бошад. имрӯз мера Шавкат Мирзиёевро ранги беваҳо учоқ мегирад, гулдаста мегирад. ягон занак ин корро намекунад ва мегӯяд ки мо газ надорем, барқа сарфакорона истифода барем. ношармида. акнун ман шумо чӣ гуфтаниям ҳамватани азиз? То ба кай шумо дар асри санг зиндагӣ мекунед? бояд мо ин лаънаткардаи Аллоҳро дафъ кунем, пешравӣ кунем. кадую лаблабую рақсу бозии кунҷунбонӣ кӣ ин пешравӣ нест, ин шармандагӣ аст ва радди маъракигӣ аст. боз хоялесонаш ношармида ба пеш мегӯянд, гурусна, нони хӯрдан надоранд, барқ надоранд, газ надоранд, боз мебаранд ин перхарро пуштибонӣ мекунанд. акнун нигаҳ кунем ҳаматон. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. диден ана касе агар дар хонааш ҳамихел газ дошта бошад, дар зери ҳамин комментария нависанд ки бале мо дорем, ту дурӯғ мегӯӣ. диден ҳамватанони азиз, ана чоям мондем, иншоалло як чой меношем. диден то кай шумо хомӯш месонед, кай шумо аз ҳаққу ҳалолатон талаб мекунед ки зиндагии шумо ранги зиндагии инсон шавад, на ин ки ранги зиндагии ҳайвон. то кай хомӯш месонед? пирхуки Раҳмонов мегӯяд мо наметонем, мо газ надорем. биро дафъ шав. ҳастанд одамое ки ин корҳоро ташкил мекунанд, мардумашонро таъмин мекунанд. ту лаънат кардаи Аллоҳ, душмани ин миллат ҳастӣ. Аллоҳ лаънатат кунад, Аллоҳ несту нобудат кунад. ба ҳамин хотир ту мегӯӣ ки намешавад. аз ҳаққу ҳалолтон талаб кунед ҳамватано. акнун ин замистон 3 соати барқ метиҳад, намедонам баъд умру рӯзи шумо чӣ мешавад. ҳамин газ аз Озарбойҷон овардагиам. ман 1 моҳ истифода бурдам. чой мемонам, хӯрок таом мепазам. рафтам ҳамон шо чӣ каша дид занак гуфт ки 1 сум нависад. ин брат это позор, гуфт, я не буду брать это деньги, гуфт, за газ вы не платите, гуфт, только за свет. ман гуфтам хорошо. ба ҳамин хотир бояд мо талаб кунем ки мо ҳама чиз бояд муҳайё шавем ҳамватанони азиз. кунҷунбонию рақсу бозию девонагию 4 миллион тоҷика дарбадару хокбасар кардану занҳои онҳоро, хоҳарои онҳоро баровари рақсу бозию девона кардан, ин ба пеш нест. миллат то кай хаб местед? ку пули саҳмияҳотон? пули саҳмияҳотон ку? 15-20 сол шуд. пули саҳмияҳотонро талаб кунед. барқат барои мо лозим нагӯем перхара. то ин ҳаромзоди Раҳмонов кафан нашавад, Тоҷикистон ватан нашавад. ина фаромӯш накунед ҳамватанони азиз. то ин якбара нашавад, ҳеҷ гоҳ ва ҳеҷ гоҳ шумо на соҳиби зиндагӣ мешен, на аз дидори фарзандотону шавҳаротон сер мешен. ана ҳамихел як ҳаёт зинда ҷудо, фарзандотон зинда сағир, дарбадар ва хокбасар шавҳаротон мегардем. мо инҳоро бояд дафъ кунем. мо инҳоро, инҳо ноӯҳдабаро ҳастанд. инҳо мераванд ҳамон нони хоидаи фалони ким чӣ мегӯянд одамои қадим, касе бунёдкар мекашанд, мегирану баъд он корхона ҳамихел мемонад, ҳеҷ кас кор намекунад. инҳо аз дасташон ҳичи намебояд. ҳамватанони азиз, бояд мо ин тӯдаи авбошро сарнагун ранги худамо дарбадар ва хокбасар кунем. баъд инҳо муҳоҷират равану баъд ба қадри миллати тоҷик, ба қадри сарзамини Тоҷикистон расанд. бедор шаветон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.